افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. шоҳу гурба ва тоҷиру занаш. афсонаи ҳиндӣ. буд набуд тоҷире маъруфе буд. рӯзи вай бо молу матои зиёде ба шаҳре расид. дар ин шаҳр анъанае буд ки ҳар тоҷири омада бояд ба шоҳ тӯҳфаи арзишноке мебурд. шоҳи он шаҳр одате дошт ки бо меҳмони худ нардбозӣ мекард. тоҷир чанд молу матои хубе бардошт ва ба дарбори шоҳ рафт. шоҳ бо ӯ нақл кард ки гурбае дорад аҷиб. ин гурба аз субҳ то шаб 7 шамро дар думи худ нигоҳ медорад. шоҳ ба тоҷир пешниҳод кард ки бо ӯ бо чунин шарт нардбозӣ кунад. агар гурба 7 шамъро аз субҳ то шаб дар думи худ нигоҳ дорад, ҳамаи молу мато ва сарвати тоҷир аз шоҳ мешаванду худаш зиндонӣ. агар гурба ин корро карда натавонад, ҳамаи хазинаи шоҳ аз они тоҷир мешаваду шоҳ ба зиндон меравад. тоҷир ноилоҷ розӣ шуд. шоҳ амр кард, гурбаро оварданд ва 7 шамро рӯи думаш гузоштанду худ бо тоҷир ба бозии нард машғул шуд. 3 шабу 3 рӯз нардбозӣ карданд ки дар ин муддат гурба аз ҷои худ наҷунбид. оқибат тоқати тоҷир тоқ шуд ва ба мағлубият тан дод. шоҳ ҳамаи молу амволу дороии тоҷирро гирифту худашро ба зиндон андохт. хидматгори тоҷир хабар ба зани ӯ бурд. зан амр кард то хидматгоронаш ба сафар омода шаванд. сипас дастур дод то чанд мушро дар сандуқе гиранд. худро ба гунаи тоҷирон биёрост ва роҳ пеш гирифт ба шаҳри шоҳ. чун наздики шаҳр расид, чанд матои гаронбаҳоро бардошт ва ба хидматгорон амр кард то сандуқи мушҳоро ба дарбор баранду аснои бозӣ бо шоҳ онҳоро раҳо кунад. шоҳ зани тоҷирро бо эҳтиром қабул кард ва бо ҳамон шарт бо ӯ ба нардбозӣ нишаст. чун чанд давр аз бозӣ гузашт, хидматгорони зан чанд мушро раҳо карданд. гурба бо дидани мушҳо бетоқатӣ кард, аммо шоҳ бо нигоҳи ғазаболуд ӯро ба оромӣ амр кард. баъди чанде хидматгорони зани тоҷир дубора чанд мушро раҳо карданд. ин навбат гурба тоқат накард ва ба мушҳо ҳамла овард. шамъҳо афтоданд ва шоҳ ба мағлубияти худ тан дод. ҳамин тавр зани тоҷир шоҳу гурбаашро мағлуб ва ҳамсарашро аз зиндон раҳо кард. аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. шоҳу гурба ва тоҷиру занаш. афсонаи ҳиндӣ. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان.